то визара аз байн бубаранд ва паспортона пешниҳод мекунен. ма 15 марти 98 хизмат мебаранд, даъват мекунанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. дар видео лайк модана фаромӯш накунед. хоб нафарҳое ки мехоҳен фаҳмед ки запретҳои шумо аз Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, проверкаи депортатсия мекунад. рӯзи 21 апрел, яъне ки имрӯз, дар шаҳри Анқара масъалаи бекор кардани низоми раводид байни Тоҷикистон ва Турсия дар доираи машваратҳои консулӣ байни вазоратҳои корҳои хориҷии ду кишвар баррасӣ гардид. дар ин бора сафорати Туркия дар ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. тибқи иттилоот, дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо доираи васеъи масъалаҳое ки ба ҳамкории консулӣ дахл дорад, аз ҷумла созишномаи низоми раводидро баррасӣ хоҳанд кард. ҳоло шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои сафар ба Туркия бояд раводид гиранд, яъне ки ба Турсия сафар карданда айни ҳол виза гирифтанд дар корай ва ҳар ду тараф низ ҳамин чиза мақсад гуфтугӯ карда истоданд, то визара аз байн бубаранд. пештар мақомоти Туркия гуфта буданд ки реҷаи раводид бо Тоҷикистон тадбири муваққатӣ аст, вале муҳлати бекор кардани он ҳоло маълум нест. яъне ки вақте ки виза ворид карданд, дар ҳамон вақт сафорати Турсия дар шаҳри Душанбе эълон карда буд ки и раводиде ки айни ҳол ворид кардагӣ ҳастанд, и времени ҳастад ва имрӯз и чиза гуфтугӯ кардастанд ки боз аз сари нав ба мисли пештара ҳамира аз байн бубарану касое ки ба Турсия сафар мекунанд раводид нагиранд. чӣ хеле ки медонед, ҳозир нафарҳое ки ба Турсия сафар карданӣ мешаванд ҳатман бояд виза бигиранд аз посолствое ки дар шаҳри Душанбе воқеъ ҷойгир шудагӣ ва нархи виза вобаста аз муҳлати истодани шумо дар Турсия мебошад, аз $90 то $160 дар бар мегирад. ин буд як информатсияи пурра ва аниқи дақиқ хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем, то ин чиз аз байн бурда мешавад, огоҳ бошед шумо. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен бо шафёрҳои бо таҷрибаву боваринок. номерошон мебирояд, зангшон бизанен, ба дили пир шуморо граница мебаранд. Сафар Алиевич нависондай. ҳакаи Сорбон, ҳамун ҷое ки гуфти шуғли аҳолӣ, яъне док проверка кардам, мега 100% тоза. билет гирифтам аз Душанбе, гардонданд, гуфтанд запрети. чӣ хел фаҳмем? бародари азиз, мо ҷое ки гуфтагем мерен ҷои шиноснома ва раводид ҳастад. ӯ ҷои шиноснома ва раводид як корхонаи Федератсияи Русия мебошад дар шаҳри Душанбе. уҷа мерен, мисол отпечатки меспорен ва паспортона пешниҳод мекунен, ҳама ҷиҳата тафтиш мекунанд. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум акаи Сорбон, запрет проверка кунем ё ки не? пеш аз Россия рафтан. ҳозир ман ҳамин запрет дорум ё не? чӣ хел бифаҳмам? одаморо мо дар аввали видео тавсия додагем, метавонем ки ҳаморо бинависонен ва кортона буд мекунанд. Аламов нависондай. салом, ман метавонам дар асоси дипломи омӯзгорӣ шаҳрвандии Россияро ба даст орам. бале, нафарҳое ки ба ҳайси омӯзгор кору фаъолият мекунанд ё ки ба ҳайси духтур кору фаъолият мекунанд, ин нафарҳо дар муддати кӯтоҳ шаҳрвандии Русияро метавонанд дастрас бикунанд. усмон Нозиров нависондай. ассалому алайкум акаи Сорбон, саволмона ҷавоб дед. ман 15 марти 98 хизмат мебаранд, даъват мекунанд. 15 марда агар 27 сола шуда бошӣ, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод шудагӣ хизад. муҳаммад нависондай. салому алайкум Сорбон брат, валлоҳ қасам, ман на блогерам, на ҳуқуқшинос. мақсад бо фикр накунӣ бахилам. просто қаҳрам мекунам вақте ки 10 бор саволот метавам, ответ наметӣ. хайчко намекунам, моро ҳам мефаҳмем ки савод надорӣ. кадом саволоеро медонӣ, ҳамуро ҷавоб метӣ. барзамин дар любой дар публика як чизое менависӣ, вапше ба барномаат сафбадад намекунам. хулас бас шикр всё равно дига барномаҳо ранги пешина маъно надорад. ҳеҷ қадар интересна нест. бинандаҳотам камай. бахшиш сахт расида бошад. сахт нарасидаи раҳмати калом барои фикри ақидата баён кардан. агар бинандаҳои ма кам шида бошад, ҳамин камшидагиш 40,000 50,000 бас ҳамин қадар одамое ки тамошо мекунанд ва саволи тира ҷавоб надодан сабаби бесаводии мо бошад, агар хоб барои сухантам раҳмати калом. ва боз як чизи дигар ки саволое ки такрориянд, мақсад ман доим дар видео мегӯям ки ман ҳамун саволоро ҷавоб намегардонам, кӯшиш мекунам ва раҳмати калон барои фикрота баён кардан. як нафари дигар нависондай. акаи Сорбон,
даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай ба анҷом мерасад? Камтарак мефаҳмондед. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир призови баҳорӣ рафтаи сай то охири моҳи мая давом мекунад. Маҷнун нависондай: салом акаи Сорубон, ман отказай патент дорам. Моҳи дигар 1 сол мешавад. Ман метавонам ки ҳамин моҳи апрела бирам биспорам дар патент. 1 сол ки шид дигар отказ намебиёяд аз шумо. Яъне ки аннулировад мешавад патент вақте ки шумо мерен ҳуҷҷат месупорен, то 1 сол гузаштана отказ омадан мегирад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон, пули патента предоплата кунем Тоҷикистон бирем. Мешавад бо биёем кор кунем. Бале, агар ки муҳлат дошта боша и имконпазир ҳастай. 100% бародари азиз. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо бо шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои дигар. renderforest.com